рақобатҳои марҳилаи дуюми лигаи касбии футзали Тоҷикистон бо дидори ду рақиби азалии Сорокомпания ва Сипар оғоз шуданд. қабл аз ин дидор дастаҳо шаҳди талхи бохтро начашида буданд. Дидори мазкур дар шаҳри Душанбе сурат гирифта бо ҳисоби 1-2 ба суди тими футзали шаҳри Хуҷанд хатм шуд. ҳарчанд футзалбозони дастаи Сорокомпания дар пайти аввали бозӣ аввалин шуда голзанӣ намуданд, аммо дар идомаи рақобат Сипар ба задани 2 гол даст ёфт. Некрӯз Алимаҳмадов соҳибони майдонро бо як зарбаи ҳадафраси худ ба пеш баровард. аз ҳайати дастаи Сипар Собир Гуляков бошад голи ҷавобиро зада мувозинатро барқарор намуд. ёдовар мешавем ки ин бозигари дастаи Сипар дар мавсими ҷорӣ голи 12-уми худро ба самар расонида дар мақоми аввали феҳристи нишонзанҳо қарор дорад. бо ҳисоби 1-1 дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар пайти дуюми рақобат ба футзалистони дастаи Сипар муяссар шуд ки голи дуюми худро ба самар бирасонанд. зарбаи нишонраси Парвиз Раҳматов на танҳо ғалабаи Сипарро дар ин бозӣ мушкил таъмин кард, балки дастаи ӯро ҳамакнун дар ҷадвали умумии лигаи касбии футзали Тоҷикистон ба зинаи аввал баровард. ёдовар мешавем ки дар даври аввал дастаҳо дар шаҳри Хуҷанд бозиашонро мусовӣ 1-1 ҷамъбаст намуда буданд. баъд аз ин ғалаба Сипар ҳамакнун дар 6 бозӣ соҳиби 16 имтиёз гардида имкони хуби баромадан ба даври плей-оффро бо ишғоли зинаи аввал дар серияи Про пайдо намуд.